Барои чӣ гиря мекунӣ? Падар модар ҳастанд? Модар ҳаст, падар не? Барои набудани падар гиря мекунӣ? Ҳам хоҷаву ҳам хонаву ҳам Каъба шумоӣ. Барои ҳар як кас азизтарини падару модари бародарҷоно, ҳар як касе ки мебинед дар ҳамин ҷо, дар ҳамин ҷо хобай, ягон таи айхсандиша нест бародарҷон. Ҳаргиз надорам очам, донам шавад муяссар дидори ту ба ҷаннат. Ман ҷаннати худоро бас интизорам очам, бас интизорам очам. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, фақат як лайк, як комментария дариқ надорем. Чӣ хеле ки мо гуфтем, калон шояд баъд ҳамон падарет ки нигоҳ бинед намекунад, нигоҳаш мекунӣ? Барои чӣ? Барои ки тура дар вақташ нигоҳбин накардисая, азоба модар кашидисая. Бовар ки ҳамин рӯз ба дараҷаи хисанд ҳастем ки 84 нафар кӯдак дар инҷа таом мехӯрад. Як беҳтарин кори бародарони азиз. Қавми ба ҳаҷ рафта куҷоӣ, куҷоӣ? Маъшуқ ҳамин ҷост, биёй. Раҳим Продакшн. Ӯ бародароне ки моро қадр мекунанду ба мо занг зада суроғаи моро мепурсанд, наворо то ахир тамошо кунед, оддӣ карда иншаалло ба шумо мефаҳмонад. Нафарҳое ки дар Москва қарор доред, дар кадом метрое ки нашинед, переход кунед дар даҳум линия, яъне ки линияи сабз. Омада дар стансияи Братиславская мефароед ва ба самти якум, сеюм неву баръакс ба самти чаҳорум ва шашум выход равон мешавед. Чӣ хеле ки шумо дида истодаед. Инҷо шашум выход мебошад, шумо ҷониби чаҳорум выход равон мешавед. Вақто ки аз чаҳорум выход мебароед ба кӯча, як ҳавои тоза мегиреду ба самти дасти рост мегардед. Ва баъд аз якчанд қадам шумо албатта ки зданияи моро мебинед ки бо ранги зард. Ҳамаи ин зданиҳо сафед мебошад, аз мо баръакс зард мебошад. Чӣ хеле ки дар видео мебинед. Шумо вақто ки дар назди чаҳорум подъезд ҳозир мешавед, коди домофони мо 3 3 ва ҳарфи В-ро пахш мекунед. Иншааллоҳ мо аз офис барои шумо дарро боз мекунем. Ана иншааллоҳ ки меҳмонон омаданд, хушбахтона пешвозашон мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ваъда додагӣ будем, иншаалло бо дастгирии маркази хизматрасонии зиёратшо имрӯз як кори беҳтарина анҷом метем бародаро. Саршавии кор аз номи модар, аз номи чапотиҳои очагина 25 та дариҷа бо 25 та дига дар ини даруни мошин бародарҷоно. Ина 25 та намонда, ина 25 та дига тада ина бародарҷоно. Иншаалло ки як кори хайри хуба мекунем, то охир тамошо кунем, шумо худтон шоҳиди ҳол мешед. Ва дар инҷа боша озиқи очагӣ, ина ина озиқа диди бародарҷон, мехӯри даҳанат ов мешикояд. Ана ира дига маҳкам кардан ба иди сархона қинай. Ана дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо, мерем тамошо. Иншалло успеть мекунем. Иншалло, иншалло барвақт. Соат 10 гуфтем. Чушам овардам. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Пирикор, додарҷон чӣ хеле? Оҷи ини чапутиё чагирам ха. Чапутиро замин да намонем. بگی کی بیارم. پیاز میاد شما بردم یا براتی نه خی پیاز در اسمان شده یا هم خیس این سبزی بودم جا خیس سرگرم سبزی. موضوع تو چاگی کنه کودکو نغز میبینم چی میکنه میبرم جا همش اینجا تشکیل انا دوستان عزیز هزار آمد کلان از شما احترامانه خواهش میکنم فقط یک لایک یک کامنتر دریغ ندارین. چه که ما گفتیم هر کدومی که نفر هجومه میرین جایی که مرکز خدمت رسانی زیارت چاپ هجومه میرین از یادتون نبرین که یک مقدار پول شما نمیخواد کارهای خیر صرف میشه و حاضر تا آخر برنامه شما شاهد حال میشین که ما خیر باکی کردگیم. دوستان عزیز میگن که خیر پنهانی باشه دست چپت کردی راست درک نیوه لیک از همه فضیلت و بهترش روشت خیر کردن که دیگران ببینن درس عبرت شوند. مقصد ما همه برادران که هر یک کس میتونه که خیلی کار خیره پیشکش هر یک انمی نفرای نیازمند کنه. برادر جانا هزار آمد به مرکز خدمت رسانی زیارت چوب نمرش در روی اکران میمونم با برین هجومه کنین ان شاء الله که ثوابیتشون هم در شما میرسه. بازی سر میشوه از شوربای اوچگی کردن برای دودرچو و خواهرچوی عزیزی ما. بهری منی ستم کش چون تو دعاگره نیست آرامی و قراره هرگز ندارم آچه هرگز ندارم آچه دانم شود میسر دیدار تو به جنت من جنت خدا را بس انتظارم آچه بس انتظارم آچه ای آچه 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 من به تو خارم آچه من به تو خارم آچه من به تو خارم آچه بر دیدن روخی تو بلا که زارم آچه بلا که زارم آچه بلا که زارم آچه در روی خواهر خود نقش تو را ببینم تسکین نمی‌شود دل درد و فگارم آچه درد و فگارم آچه. انا برادرها ای اکای کولو ایرا فضلی شوربای زمانوی میکنه و انشاءالله در اونجا دختر در یک جای کردن ده میبینیم که شوربای یکم خیلی اومد. دوستان عزیز باور که برای هر یک از عزیزترین پدر و مادر برادر جونا هر یک کسی که میبینین در همه جا در همه جا خوبای یگان تا یک خرسندیش نیست برادر جونا. برای همه باید ما با همه شکرانه کنیم و انشاءالله همه چیز میشود. نگاه کنید که در بعضی خانه پدر و مادرها همه قدر نگاه نمیکنن. خانه تای پاره نگاه کن هر یک کدومش یک تگی مطرس هر یک از جای خواب خودش پسنی در همجا خواب میروند همش خوب بهتر کردگی نه جمع میکنن هم خیلی درسشون هم میخونن Миян хоб ҳама шавқаташ беҳтарин ай. Шахсан ба он нафароне ки анами хеле қолинои нав овардан, коргарои ҳамҷа барои мо пешниҳод карданд, ки бисёр ашёе ки дар ҳамҷа дар кор буд бародаро овардан. Шояд ки ҳамин навори моро ҳамун шахсиятҳо бинанд. Ҳазор раҳмат калон мегӯем, Худованд хайршона қабул кунад. Ҳамин қадар нафарое ки тамошо кардастанд, иншаалло дар ҳаққаш дуо мекунанд. И ба он хотира ки мо фахр мекунем, ки ҳамин хел бародаро ҳастанд, ҳамин хел ҷода дастгирӣ мекунанд. Ҳазор раҳмат калон. Иншаалло ки бо дасти касе расид, биен мактаби интернати ноҳияи Фархор, иншаалло ки беҳтарин мешавад. Ҳама чӣ хост аз барои Аллоҳ да, ягон кас барои худнамоишӣ барои не. Ҳазор раҳмат ки беҳтарин шароита барои ҳамин дударчаҳои азизи мо, ки ояндаи давлатанд, муҳайё кардем. Ҳазор раҳмат. Ду банча, се банча пиёза ки савз мегирифтем. Переправа ба маззаш мекунам. Бародарони азиз, ҳамаро барои кӯдакҳо, барои хурдсолон чизи беҳтарин ҳамин мевагӣ, навозуқи очагӣ, нони очагӣ ҳама намуда ташкил кардем. Бовар ки ҳамин рӯз ба дараҷаи хисанд ҳастем, ки 84 нафар кӯдак дар инҷа таом мехӯрад. Як беҳтарин кори бародарони азиз, ки аз ҳамада беҳтар мегӯяд сила кардани сари як ятим, як додарча, як хоҳарчаи азизи мо, ки нигоҳ кунед, ки чӣ қадар хуба ҳозир ба андешани шӯрбо ҳамаша шурӯъ мекунанд. Аз он ҷумлае ки касоне ки дар анами кори хайри мо саҳми худшонро гузоштанд, ҳазор раҳмат калон. Нигоҳ кунем, барои як ҷо иҷои ҳар як кадомро бовар кун, сев мандарин ҳама ҳар ҷои мо чунон тақсим мекунанд кӯдакҳо, беҳтарин мешавад. Ин то инҷара ҳамеша кӯдакӣ барои додарчаҳои азизи ман, барои анами нафароне ки имрӯз мехонанд, агар ояндаи миллат иншаалло боварӣ дорам, ки пагар мо дастгир анами хел нафароне мешаванд, ки дар анами хел мактаби интернатҳо дарс мехонанд, ибрат мегиранд ва хизмати давлат мекунанд. Бародароно, ҳама қатор истодагӣ ҳозир медроянд ҳамаша. Иншаалло шумо шоҳиди ҳол мешавед, ки чӣ қадар хӯрдани ё ширин аст, чӣ қадар хӯрдани ё тамошо кардани ё як илҳоми тоза мебахшад. Ака бародарое ки дар ҳамин кори хайр саҳми худшонро гузоштагӣ буданд, як ҳамроҳшон суҳбат кунем, беҳтарин мешавад иншаалло. Аввал ба пири кор Қориҷон занг мезанем, иншаалло ки беҳтарин мешавад. Иам як ҳавасмандгардонии бародаро мешавад, ки як Қориҷоне ба мисли ҳамин бародаро метавонад ки хел кори хайр кунад. Ассалому алайкум. Бале, бародар. Сози Қориҷон, хубӣ, тенҷӣ? Алҳамдулиллоҳ, хайр, шумо хуб ҳастед? Иншоаллоҳ ман бахайр, саломатон хубе, бачаҳо созанд. Алҳамдулиллоҳ. Ина Қориҷон, тибқи ки мо ваъдае додем, ки як қисмати ҳамин кори ҳиҷомаи мо дар кори хайр мешавад, ҳамон чиз шидесай ва дар саршавии кор хостем, ки як дуои неки шуморо бигирем, иншаалло беҳтарин мешавад. Албатта, ҳадафи мо ва шумо дастгирии ниёзмандо, дастгирии фуқаро, дастгирии афроде ки фақир ҳастанд ё ки маъюб ҳастанд. Аз даргоҳи зоти ақдаси илоҳӣ таманно дорем, ки тамоми маъюборо ва тамоми ноумедоро умед бахшад ва ҳама беморо аз шифо бахшад ва Худованди Маннон ватани азиза аз ҳама мусибат, офатҳо ва аз ҳама балоҳои заминӣ ва осмонӣ маҳфуз дорад, ки тавре ки имрӯзҳо мебинем дар Турсия чӣ қадар мусибати азиме ба сари мардум омада. Худованди Маннон ҳамаро ҳифз кунад ва аз ҷумла ватани азиза аз ин гуна шикасту резҳо ва мусибатҳо маҳфуз дорад ва ин шахсое ки ниёзманд ҳастанд ва ниёз ба дастгирӣ доранд ё ки маъюб ҳастанд, мехоҳанд ки як нафар онҳоро дил чӣ кунад, масалан дилбардорӣ кунад, Худованди Маннон қалбҳошонро шод бигардонад ва аз тамоми мусибатҳо газандҳо ва аз шарри шарон ва аз ҳасади ҳасудон ва аз бадии бадхоҳон ва аз фитнаи фитнагарон маҳфузшон дорад. Аллоҳумма роббана атина фи дунё ҳасана وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا أرحم الراحمين. эй ҳазор раҳмат хориҷон, саломат бошед, иам беҳтарин мешавад. Омин, омин. Иншаалло, ҳатман як бор айтани худат хизмат мекунем, як бор айтани худам, як бор айтани ака Абдулло, айтани ҳама хизмат мекунем. Будафе хун аст ку? Ака дар шинохтем? Бале. Киятум яка? Ки буд? Кай омада будам якаш пешон? Удофа? Дарёфт мондай? Ана бо идофа пеши шумо омадем. Оли имрӯз бо ҳамроҳи шумо гап мезанем, камтар суҳбат мекунем. Шеър дар васфи модар, ватан. Медонед охи, а? Ҳамад розӣ бо як бор дигар ҳам хеле съёмка кунему, бо камтар суҳбат кунему, бо як дарди дил кунем, а? Кӣ барои модар шеър медонад? Дигарош бишинанд, одамо ки шеър мехонанд нестанд. Бишинед. Ку ҳамад як бор бишинед, а як бор мешинем, а? Ту медонӣ шеър фаҳмӣ? Синфи чандӣ? Синфи як? Падар модар ҳастанд? Дар васфи кӣ шеър медонӣ? Модар, падар, ватан? Барои модар шеър медонӣ? Медонӣ барои модар? Ку барои модар як шеър бигӯ. Модар ганҷи қимат аст, буданаш ғанимат аст, ҳар кас қадри модар бидонад, боҳимат аст. Э, машааллоҳ, беҳтарин, беҳтарин. Барои падар кӣ медонад ака? Кӣ? Хай бо як бачаро бигир ку. Номи чи аст? Кӣ? Саид Умар. Барои падар шеър медонӣ? Падар модар ҳастанд? Ку барои падар як шеър бигӯ. Падар хуб аст, модар нозанин аст, бародар меваи рӯи замин аст, бародар қадри ҳамдигар бидонед, ки ҷои охир аз зери замин аст. Э, машааллоҳ, беҳтарин. Барои ватан кӣ шеър медонад? Кӣ? Медонӣ барои ватан? Ку баланд баланд. Ватан, ватан, сиришти ман, мақому сар навишти ман, замин гузар бihишти ман, бihишти ман, бihишти ман, ватан, ватан. Э, молодец. Ҳамат шеър медонисти, на? Ту синфи чанди, хоҳарҷон? Синфи ду? Ту ягон шеър медонӣ? Чӣ шеър медонӣ? Барои модар? Ту як бор баланд баланд барои модар бигӯ. Модар гуфта шукрона, духтаракам калон шуд, дар рӯи чини хона, хонаҳоро мерӯбад, зери тавақ мешӯяд, ба меҳмонон мунтазир хуш омадед мегӯяд. Э, молодец. Ҳастан падару модарта? Дӯст медорӣ модарта? Модарта бисёр дӯст медорӣ, падарта? Модарта? Падарта чӣ манӣ? Падарат нест ҳақиқатӣ? Шуморо модартон нигоҳ мекунад баъдан. Не, дӯстони азиз, инҷа чанд нафар ҳамроҳи модар зиндагӣ мекунад, чанд нафар ҳамроҳи падараш? Ятимо накунед. Ҳамин касе даст боло карда ки хати модаратон зиндагӣ мекунад? Ту хати модара ку хеноми ту чия? Падарат дар куҷо? Ҷудо шудаген? Ягон бор суроғот мекунад? Тамоман? Ягон сари либос, пул, ягон чи роид намекунад ки ман фарзанд дорам? Ягон бор дидагия, шояд ҳамин навори мара бинавад, тура бишноса, дидагия то ягон бор акста сурат дидагия? Калон шояд баъд ҳамон падарит ки нигоҳ бинад намекунад, нигоҳаш мекунӣ? Барои чӣ? Барои ки тура дар вақташ нигоҳбин накардиса, азоба модар кашидиса, агар фақат дар қанати модарат мешавад. Барои ту қинаям бепадар будан. Модар дорӣ, ай ҳамада шукр, ай ҳамада шукр. Бинед дӯстони азиз, ҷудошавии падару модар аз ҳама вазн барои фарзанд мешавад, барои зан, барои шавҳар не. Ини шербачҳо, ини хоҳарчаҳои азиз мафкурашон вайрон мешаванд, барое ки ё ҳам муҳтоҷ ба якҷоягии оила доранд. Вақте ки оила поянда бошад, фарзандам хуб ба воя мерасад. Бародаро, дидед, молодец. Шумо ҳеҷ вақт зиқ нашед. Калон мешавад, дар қанати очат рост мешавад, дастгириш мекунед. Барои модарат ягон шеъри аламовар медонӣ? Гиря накун, гиря накун. Ту чӣ гиря мекунӣ? Бачаи калон мешавад, фахр мекунӣ, бо дар қанати модарҷонат мешавад. Як бачаи? Як бача, як духтар. Куҷа биё? Умайраҷон, шабката бия шеър бигӯ. Иам хоҳари тай? Қавми ба ҳаҷ рафта куҷоӣ, куҷоӣ? Маъшуқ ҳамин ҷост, биёед, биё. Ина ина мисли нигоҳ ки хоҳарҷонам, ту ягон майда зиқ нашавад. Иншаалло ина муҳтарам ҷаноби олӣ ҳастанд, ин қадар ғамхорӣ, ин қадар меҳрабониро барои шумо карда. Ина мо бародарое ки ҳастем, ҳамин хел мем кори хайр мекунем, дастгирӣ мекунем. Агар шумоам калон шуде, бо ҳамин хел нафароне ки ҳамин хел мактаби интернатҳо да мехонану бепадарам, бемодарам, шумо чӣ кор мекунед? Бо дасти кӯмак дароз мекунед, а? Ҳамин кора мекунед? Чӣ хел ки нахтон азоб кашидесен, барои шумо бепадарӣ кинай. Агар як оилае мешен ки аз шумо дигаро чӣ кор кунад, дарси ибрат бигирад, намунаи дигаро ошен, а? Дидем, молодец. Ягон майда хоҳарҷон гиря накунад. Хирсанд чен, иншаалло ки хушбахтиҳои шумо дар пеш ай. Фаҳмидем? Яке ҳамин мабодо ҳамин навора падарат бина, ба падарат ягон чӣ гуфтанӣ нестӣ? Там ягон чӣ гуфтанӣ нестӣ? Ба модарҷона чӣ, ба модарҷонат ягон чӣ мегӯӣ? Шояд ҳамин навори мара модарҷона тамошо кунад. Як салом алейк мекунӣ ҳамроҳи модарҷона? Чиш мегӯӣ? Барои модарат ягон шеър намедонӣ ки як шеър қироат кунӣ дар васфи модар? Там намедонӣ? Дар васфи чӣ шеър медонӣ? Ҳаяҷон да, ҳаяҷон да. Шумо зиқ нашед, зиқ нашед. Ҳамаш ҳасани дар пеша биши, бачаҷон. Биши. Иҷа да ятими кул кия? Бе падар, бе модар ҳастанд дар бача? Бе падар, бе модар ҳастанд, кул акол мактаб дан болоёан. Калоно ана? Калоно. Иҷа то чор айзи. Иҷа да ранги анами додарчаи азима ягон анами хел нафаре ҳаста ки аламдор бошад. Ини хоҳарчои ман, ту айҷа биё хоҳарҷон. Кия? Ё касам? Ассалому алайкум. Зуроҷон, ту синфи чанди хоҳарҷон? Синфи чор? Ту барои чӣ гиря мекунӣ? Барои чӣ гиря мекунӣ? Падар модар ҳастанд? Модар ҳаст, падар не? Барои набудани падар гиря мекунӣ? Ҳам хоҷаву ҳам хонаву ҳам Каъба шумоед.